ҳар вақто инсон дурӯғ мегуфтааст, малоикаҳо ки худованд малоикаҳоеро назди мо ва шумо гузоштааст, барои нигоҳу бини мо ва шумо гузоштааст, онҳо аз паҳлӯи мо мегурехтаанд, мегурехтаанд, миланд, ба миқдори мил аз паҳлӯи мо мегурехтаанд. Мин натни ма ҷаа биҳ, аз ҳамон дурӯғе ки гуфтӣ худованд бӯи бадеро берун мекардааст, ки малоикаҳо дигар дар атрофи ту истоданда тоқат надоштаанд вақте ту дурӯғ мегуфтаӣ. Чӣ гунае ки паёмбар мегӯяд: ман акала албасала والثوم والكراس فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتعزى مما يتعزى بنو آدم. خیلی که یک آدم پیاز میخورد یا چیسناک میخورد یا یگان نمود علفهای بویناک میخورد، پیامبر گفتند شما به مسجد ما نزدیک نشوید، زیرا ملائکه ها آزار میابند از آن بوی که در پهلوی تو بودگی برادرهات آزار یافتند. سلام علیک